ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамаатон хубу тансиҳат ҳастед. имрӯз хостум камтарак навор кунам. ба ман занг задан ки заказот омадай, биромада заказота биги анамихел ман аз таги домум аз дари падез заказома мегирам. ман бо почта Россия заказ мекунам, анамихел курьер доставка ба ма то таги дома оварда метиҳад. ҳай бисёриҳо бо пунктвидачӣ заказ мекунанд, лекин пунктвидачӣ худашон рафта аз пунктвидачӣ мегиранд, лекин аз ман почта Россия то дари хона курьер доставка оварда метиҳад. тамошобинони азиз, то охири видео ҳамроҳи мо бошед. ман чие ки заказ кардам пешкаши шумо мегардонам, чунки ба ман заказ шудагиянд. раҳмат дӯстони азиз барои комментарияҳотон, барои лайкҳотон. бисёр ҳам дар комментария бисёр ҳам суханони хуб мегӯед. раҳмат ки канали моро дастгирӣ мекунед. умедворам ки аз ин ҳам зиёдтар канали моро дастгирӣ мекунед. инҳо бошад ножни пласти декор барои таги по. инҳоро дар таги по мекунӣ, ҳамаи хунукии бадан, варам, раг, ҳамин хел хунукии организми баданро мегирад. инҳо ҳамаш ба ман заказ шудагӣ буданд. хостум камтарак ба шумо ҳам нишон диҳам. марҳамат, касе ки мехоҳад номерҳои ман дар рӯи экран ватсап нависед, ман ҳатман закази шуморо оформид карда равон мекунам. ва касоне ки мехоҳанд ҳамроҳи мо кор кунанд, марҳамат нависед дар ватсап. мо шуморо регистратсия мекунем ва ҳамроҳи мо ҳамаашро меомӯзонему, ҳамроҳи мо кор мекунед. ё касоне ки мехоҳанд кор накунанду лекин худашон бори худашона заказ карда гиранд, марҳамат нависед, шуморо ҳам регистратсия мекунему. шумо бо нархи 20-26% бори худро заказ карда мегиред. ин бошад фоидаи ман аз компанияи Faberlic скроводка. бисёрам сифатуш хуб, беҳтарин, ба ман бисёр маъқул шид. ғафси хушрӯ бисёр сифати хуб доштаи. инаш бошад кришка. ман размери ҳамин скроводка кришка ҳам гирифтум. инашам ба ман фоида аз компанияи Faberlic, чунки зване ки гирифтӣ ба шумо маош мегзара ё нархи 20-26% скидка мешава ба шумо. бисёриҳо мегӯянд фоида нест аз компанияи Faberlic. не дурӯғ духтарҳо, бовар накунед. чаро фоида набудааст? фоида ҳаст. ба шумо 20-26% скидка мешавад, ба шумо маош мегузарад. шумо ки звани гирифтед, шумо ки ҳар шаб ки гузаштед ба шумо падарка ҳам меояд. инашам бошад фоидаи ман. ин бошад кӯхони шипис. ин ҳам ба ман яъне фоида аз компанияи Faberlic. бисёрам сифати хуб дорад, бисёр ҳам ба ман маъқул шид. марҳамат дӯстони азиз, касе ки заказ кардан мехоҳад ё регистратсия карда ҳамроҳи мо кор кардан мехоҳад, марҳамат нависед. мо ҳатман шуморо регистратсия мекунем. ё касоне ки худашон заказ карда бо нархи 20-26% скидка карда гиранд, марҳамат нависед дар ватсап. ман ҳатман ба суолҳои шумо ҷавоб мегардонам. инҳояш бошад духиҳои мурмур. яктааш бошад бо нархи каталог омадагию, яктаи дигаш бошад бо нархи 70% скидка. ин танҳо ба коргарҳои Faberlic дахл дорад. бо нархи 70% духии 1000 сумаро бо нархи 500 рубл шумо метавонед гиред. инҳояш бошад духиҳои инкогнито. ҳамаи ин духиҳоро аксошонро ман дар аввали экран гузошта будам. марҳамат бинед чӣ хел акс доранд. инҳояш бошад сиёҳош мардона ё сафедош занона. инҳо комплект ба ман заказ шуда буданд. ҳамин хел ман комплект карда заказ карда гирифтам. бахшиш ки камтарак овозам хафатар, камтарак маззаам набуд. ҳамин хел дӯстони азиз,
ин бошад креми растриажек барои занҳо. инаш бошад каталоги ҳамин моҳи нав сар мешавад. бисёрам скровотка ба ман бисёрам маъқул шид. ин размери калон нехай майда размер аз ин бошад насиб иншолло размери калон ҳам мегирем. каструл ҳамин хел ҳамаша набор карда мегирем. размери калоншам аз ин ҳаст. дар ҳамин ҷо дӯстони азиз ман бо шумо худоҳофизӣ мекунам. дар паноҳи худо бошед.